ассалому алайкум тамошобинони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент тақдим мегардад. Дар студия бо шумо Сабрина Акрамова ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. имрӯз сафири Штатҳои Муттаҳидаи Амрико ҷаноби Марк Помершайм ба шаҳри Панҷакент ташриф оварда аз ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ дида намуд. Дар шаҳраки қадимаи Саразм мулоқоти раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо сафири Штатҳои Муттаҳидаи Амрико ва ҳайати ҳамроҳонаш доир гардид. Аз ҷараёни боздиди сафири Амрико дар нашрҳои ояндаи барномаи иттилоотии пайғом гузориши муфассал тақдиматон мегардад. дар ҷараёни сафари кории раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ба шаҳри Панҷакент бинои нави стансияи ёрии таҷлили тиббӣ ба истифода супорида шуд. гузориши хабарнигорони мо Аббос Ҳамроҳзода ва Хаём Ҷураев. дар маросими ба истифода супоридани стансияи ёрии таҷлили тиббии шаҳри Панҷакент раиси вилояти Суғд муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳури Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода таъкид намуд ки ин бинои замонавӣ ва як адад нақлиёти муҷаҳҳаз тӯҳфаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалии Раҳмон ба мардуми Панҷакенти Бостон бахшида ба сеюмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар бораи бартариҳои бинои нави стансияи ёрии таҷлилии тиббии шаҳри Панҷакент сардухтури стансия яке аз табибони шинохта Муҳаммадҷон Сафаров ба мо чунин иттилоъ дод. пештар дар стансияи ёрии таҷлилии тиббӣ дар як бинои фарсуда солҳои 60 сохта шуда ки шароити дурусти корӣ набуд, ба назардошти стандартҳои ҳамон замон сохта шуда буд ки ба талаботи ҳозирии соҳаи тандурустӣ дуруст намеомад. пас аз ба истифода додани бинои нави стансияи ёрии таҷлилии тиббӣ тамоми шароитҳо муҳайё гардид. ин шароитҳо моро ба он водор мекунад ки хизматрасониро ба халқи шаҳру деҳоти Панҷакент чандин карат зиёд намоем. хушбахтона пас аз ҷашни 5500-солагии Саразм мо 3 автомошини ҳозиразамони ёрии таҷлилии тиббӣ гирифтем ки яке дуи онҳо то кушодашини бино фаъолият мекард ва як автомобили нави дигар бо тӯҳфаи ҷаноби олии президенти мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалии Раҳмон аст ки ин автомобил реамобил аст. реамобил маънои оно дорад ки дар дохили автомошини ёрии таҷлилии тиббӣ тамоми кӯмаки тиббӣ кӯмаки то расидан ба муассисаҳои табобатӣ расонида мешавад. зимни суҳбат сарбеҳёр ва ронандаи стансияи ёрии таҷлилии тиббии шаҳри Панҷакент Аҳмадҷон Облоқулов ва Анваршоҳ Маллаев таъкид намуданд ки воқеан нақлиёте ки аз тарафи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалии Раҳмон ба стансия тӯҳфа шуд ҳаматарафа ба талаботи замони муосир мутобиқ аст. мана имрӯз бо мошинҳои наву замонавӣ мо метавонем ба беморон хуб хизматрасонӣ кунем. хуб ин адад нақлиёте ки шумо мебинед аз ин мошинҳо боз як тои дигар мавҷуд ҳастанд ки бо тамоми шароити ҳозиразамон муҷаҳҳазонида шудааст, яъне бо аппаратҳои дар дохили мошин буда адсоз карда метавонем. хуб дигараш мо метавонем ки дар дохили мошин ба беморон бо оксиген беморон барои кашондани беморон масалан аз инҷа ба шаҳри Душанбе ба шаҳри Хуҷанд бурдан ягон монеа ба беморон пеш наояд ки борҳо ин амалро мо такрор кардаем. ин нақлиёти нав ҳамин ба дараҷаи олӣ ба ҳамин хизматрасониш ҳам нағз ҳамин ҳаракаташ ҳам тез. ёрии таҷлилии шаҳри Панҷакент гӯш мекунад. ва алайкум ассалом. خیابان رودکی 259 فامیل نام کسا احمد سال تولد کجاشان درد کراست فشار بندی خود حاضر ماشین میرم
برگاده 2 و دعوت آماده باشید. واقعاً در پایگاه یاری تاجیلی طبی شهر پنجکین 56 نفر متخصصان فعالیت نموده 4 عدد نقلیات برای بیماران خدمت می‌رساند و واقعاً این استانسیا یکی از کلانترین استانسیاهای یاری تاجیلی طبی در منطقه و ولایت سوخت به شمار می‌رود. در یک سال در станцияи یاری تاجیلی طبی تا 9000 دعوت ثبت می‌گردد. این معنی آن دارد که در یک سال تا 9000 نفر اهالی خدمت می‌رسانیم. رادیوس خدمت رسانی станцияи یاری تاجیلی طبی شهر پنجکین این شهر و دهات اطراف آن است. ما با آنها خدمت می‌رسانیم. خدمت رسانی خیلی است. همین رادیوس هرچند که دور است لیکن عصبی آنه که ماشینا نو شرایط کاری نه من فکر میکنم که سری وقت یاری رسانده می شود. مورد ذکر است که سردکتری استانسیای یاری تاجیلی طبی شهری پنجکین محمد جان سفروف همچون جراح سالهای زیادی است که به مردم خدمت می‌رساند. ساکن شهر پنجکین هاجرای صبورова با ما اظهار داشت که از طرف محمد جان سفروف بارها او مورد تشخیص و طبابت قرار گرفته و توسط پایگاه یاری تاجیلی طبی با او و اهل خانواده‌اش سر وقت یاری طبی رسانیده شده است. سنه 25 می سال جاری به یک بیماری گرفتار شدم که مرا یاری تاجیلی با بیمارخانه جراحی شهر پنجکین بود. مرا در اونجا دکتر مشفق مهربان نوبتدار محمد جان سفروف با سخنان نیک پیشواز گرفتند و مرا چند مرتبه تکرارا طبابت نمودند. من حال خود را همچون سالم حس میکنم. با همه آن شفاکارانی که مرا با سخنان نیک طبابت کردند از صمیم قلب منتداری نموده به هر یکی آنها خانه آباد، تن صحت، خاطر جمع و کارهای شفاکاریشان کامیابی های نو و نو آرزومندم. چه خیلی که شاعر گفته است پس از شفا یافتن طبیب خود میازار که بیمار میتوان گشتن دیگر بار. واقعا امروز ستانسیای یاری تاجیلی طبی شهری پنجکین برای رساندن یاری فوری همطرفه آماده است و آن میتواند برای بیماران منتظم و سریع وقت خدمت طبی را دسترس سازد. گزارش عباس همراه‌ساده خیام جورایف از بیمارخانه مرکزی شهری پنجکین. سنه 6 نوامبر با قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان 27 سال پور می شود. درباره تاریخ کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان خبرنگاران ما با شهروندان مصاحبه نمودند. روز 6 نوامبر سال 1994 برای مردم تاجیک سنه تقدیرسازی ملت می باشد، زیرا محض در همین روز با راهی رای پرسی عمومی خلقی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان قبول گردید. پس از آن همه سال سنه 6 نوامبر را همچون سنه فرخنده و آینده ساز مردم تاجیک جشن میگیرند. ساکنان کشور با روحیه ایدانه و طبیع بالیده این سنه را پیشواز میگیرند با مقصد فهمیدن آن که اهالی شهر پنجکین تا کجا از وجود این سنه آگاهند. پرسشی سر راهی انجام دادیم، خود توجه نمایید. 6 نوامبر روز کنستیتوسیا را جشن میگیرند که بسیار ایدی زیبا، ایدی که با تمام قانونیت هایش برای مردم ضرور. من آرزو میکنم که همون قانونیت هایی که در کنستیتوسیا هست همش جامعه عمل پوشد، فعالیت کند، به مردم خدمت کند، به خلق خدمت کند. 6 نوامبر در تاجیکستان کدام عید را جشن میگیرند؟ 6 نوامبر روز بیرق؟ نه. 5 نوامبر روز بیرق. 6 نوامبر نمیدونید؟ روز کنستیتوسیا رو تجلیل میکنیم. عید سه است، مهمترین اهم. یکم 6 نوامبر جناب عالی سردار ملت پرزیدنت اعلان کرده شد. دویمش کنستیتوسیا اعلان کرده روز. همین روز
нишонҳои давлат герб байроқ мадҳия ҳамин рӯзам тасдиқ шуда буд. کدام سال بود روزی قبول کردید؟ 94 نوامبر. چند بار تغییر و ایلامه ها وارد کردید؟ 3 بار ایلامه کرد. 99 2003 2016. روزی 6 نوامبر در تاجیکستان کدام عید رو جشن میگیریم؟ 6 نوامبر بله. روزی پرزیدنت. روزی پرزیدنت؟ انیق روزی پرزیدنت؟ تولدشون 16 نوامبر. روزی کنستیتوسیه 6 نوامبر. بله. کنستیتوسیه جمهوری تاجیکستان چند مرتبه قبول گردیده است؟ کنستیتوسیه تاجیکستان 6 نوامبر سال 1994 کنستیتوسیه جمهوری تاجیکستان قبول گردیده است. در عموم کنستیتوسیه تاجیکستان چند مرتبه قبول گردیده است؟ نمیدانم. چند مرتبه تغییر و ایلامه ها وارد کرده شد؟ نمیدانم. چی طوری از پرسش ها معلوم گردید اکثر جوانان از تجلیل روز کنستیتوسیه بیخبرند و کدام روز بودن این سنه را نمیدانند. مورد به قید است که در همین سنه با قبول کنستیتوسیه حقوق و آزادی و صلح و ثبات در کشور پایدار گردید. کنستیتوسیه تاجیکستان 5 مرتبه قبول گردیده و با آن در سالهای استقلالیت 3 مرتبه تغییر و ایلامه ها وارد گردیده است. چطوری اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان قید می‌نمایند. کنستیتوسیه با صفت قانون عالی زمینه‌های حقوقی پیشرفت جامعه را از طریق قبول قانون‌های نو گذاشته مناسبت‌های جمعیتی مختلف را تحت تنظیم قرار می‌دهد. گزارش مرتبه رحمانووا و خیام جرایف. тамошобинони азиз барномаро идома медиҳем. барои пешгирӣ намудани бемории сироятии COVID-19 масъулияти шаҳрвандон ва муроҷиат ба табибон аҳамияти муҳим дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. аз охири моҳи апрели соли 2020 дар ҷумҳурии тоҷикистон панҷшавии бемории COVID-19 ба қайд гирифта шуда буд. дар асоси қарори ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба тақвияти тадбирҳои антисептикӣ ва пешгирии бемории коронавирус дар мамлакат реҷаи ниқобӣ, фосила, андешидани тадбирҳои безараргардонӣ ва вусъати корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ амалӣ гардиданд. хушбахтона аз ибтидои соли 2021 то даҳаи дуюми моҳи июни соли ҷорӣ панҷшавии ин беморӣ коҳиш ёфт. мутаассифона аз санаи 21 июни соли ҷорӣ бо пайдо шудани нишонаҳои нави бемории коронавирус дар ҷумҳурии тоҷикистон масъалаи реҷаи ниқобӣ, фосила, безараргардонӣ, ташхису табобати беморон таҳти назорати ҷиддӣ қарор гирифт. бо вуҷуди он ки моҳҳои охир ин беморӣ аз байн рафт, вале хавфи он вуҷуд дорад. табибон вобаста ба вазъи пешгирии ин беморӣ дар ҳама гуна ҳолатҳо аз шаҳрвандон даъват менамоянд ки қоидаҳои муқарраршударо риоя намоянд. соли равон мо шоҳид будем ки ҳолатҳои такрорӣ ба ин беморӣ гирифтор шудан ба қайд гирифта шуд. чихе ки маълум аст, вирусҳо дар процесси зиндагиашон метавонад ки фаъолияти худро, шакли худро, хусусиятҳои худро тағйир диҳанд. шахсе ки ба мисол бемории COVID-19 гирифтор шуд, штаммҳо мегӯянд навъҳои вирусҳо ба як намуд гирифтор шуд, метавонад албатта ба намуди дигар ҳам гирифтор шавад. бисёртар шахсоне ки синни соли калонсол ҳастанд, бемории диабети қанд доранд, фарбеӣ доранд, фишорбаландӣ доранд ё ки дигар бемории музмине ки доранд, одатан онҳо метавонанд такрорӣ ба ин беморӣ гирифтор шаванд. шахсоне ки ҷавон ҳастанд нисбатан кам ба қайд гирифта мешаванд, лекин шахсоне ки синни солашон калонсол аз 50 боло чихе қайд карда гузаштан бемории музмини гуногун доранд, албатта такроран ба ин беморӣ гирифтор шуданашон мумкин аст. бидуни гирифтани ваксина алайҳи коронавирус ва риоя накардани чораҳои зидди эпидемикӣ инсон метавонад гирифтори COVID-19 шавад, мегӯянд табибон. олимон муайян карданд ки масъуният пас аз сироят заиф мешавад. тибқи таҳқиқоти олимон, одамони то синни 65 сола ки гирифтори COVID-19 буданд, дар давоми 6 моҳ 80% аз сирояти дубора муҳофизат мешаванд, дар ҳоле ки беморони синну соли бузургтар танҳо 47%. маҷаллаи The Guardian таъкид мекунад ки фосилаи байни сирояти якум ва минбаъда аз 3
то 8 моҳ шуда метавонад. Коршиносон мегӯянд, ки хоҳ бемор ва хоҳ инсони солим баъди гирифторшавӣ ба бемории COVID-19 ба ягон узви аъзои баданаш таъсири манфӣ мерасонад. асосан ба гурда, дилу рагҳои хунгард ва шушҳо бештар ба назар мерасад, мегӯянд табибон. бисёртар шахсоне ки бемории музмин доранд, албатта ҳамон бемориҳо авҷ мегирад дар мавриди ба беморӣ гирифтор шудан дар давраи авҷи бемории ковид ба назар мерасад ва бисёртар баъд аз беморӣ аз сар гузарондан ҳам оризои беморӣ боқӣ мемонад. ба монанди мисол илтиҳоби пештар дошта, илтиҳоби гурдаҳо, бемории шахсоне ки бемории дил доранд, албатта беморишон авҷ мегирад. дар муддати 1 сол, 1 сол, 2 сол албатта муолиҷа мекунанд, аз паси ин беморӣ мешаванд, дар зери назори духтурон меистанд. коршиносон эътминон доранд, ки бемориҳои такрории коронавирус бо пайдоиши нишонаҳои нави он алоқаманд аст. онҳо умуман ба вокуниши иммунӣ тобовартаранд ва самаранокии ваксинаҳоро коҳиш медиҳанд. табибон мегӯянд, мардум бояд ҳатман ваксина гиранд. барои он ки ба ин беморӣ такроран гирифтор нашаванд, ҳатман гузарондани имкӯби зидди ковид ҷоиз аст. барои он ки ҳолатое буд, ки шахсоне ҳастанд, ки ба беморӣ гирифтор шудагӣ набудану ваксинация гирифтанд, лекин ҳангоми ба беморӣ дучор шуданд, беморишон ниҳоят сабук гузашт, беориза ба намуди грипп беморӣ гузашт. ба таври лабораторӣ тасдиқ шуд, дар ҳақиқат вируси ковид дар организм вуҷуд дорад, лекин беморӣ ниҳоят сабук гузашт. бино ба маълумоти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар, то санаи 20 октябри соли равон 45% аҳолии калонсолон зидди коронавирус ваксина гирифтанд. аз маълумотҳои дастрасшудаи омори шаҳри Панҷакен бошад, маълум гардид, ки 48% аҳолии шаҳру деҳоти Панҷакент ваксина гирифтанд. ҳатман бояд, ки ваксина оиди зидди ковид-19 гирифтан лозим аст. албатта гапҳои гуногун оиди ваксинация, ки ин ваксинация ба ҳолатои фавт оварда мерасонад ёки безуриётӣ оварда мерасонад, албатта ман ба ин чизҳо боварӣ надорам. ин ваксинация чӣ хел ваксинация, ки барои кӯдако мкбиҳо ки мегузаронанд, ина ба монанди ҳамон аст. албатта пас аз гузарондани ваксинация оризо шудаш мумкин ба машраби ҳарорат, чӣ хел кӯдако мешавад, бемадорӣ, беқувватӣ, дарди буғум, мушакҳо шудаш мумкин, ёки аломатҳои шудаш мумкин ҳамчун грипп, температура кара, дарди буғум, мушакҳо, суфаи акса шудаш мумкин. ин ҳам дар муддати кӯтоҳ, албатта муддати 3 роз 4 роз гузашта нашдако. ваксинация ягона роҳи пешгирии бемории ковид-19 ин гузарондани мкб аст. албатта мкб гирифтан беҳтар нисбати мисол бемор шуда дар беморӣ хорафта, мисол вай муайян нест, ки вай беморӣ чӣ хел мегузарад, оризои беморӣ муайян нест, мисол пасомади беморӣ муайян нест, ки бо чӣ анҷом меёбад. барои ин ҳатман гирифтани ваксинация зарур аст. ман аз ҳама эҳтиром хоҳиш мекунам, ҳатман ваксинация гиранд. ҳоло фасли сармо асту бемориҳои гуногун хуруҷ мегиранд. табибон дар ин мавсим ба сироятёфтагони бемории коронавирус якчанд маслиҳатҳо медиҳанд. тавсия метиҳем, ки албатта ба духтури олӣ муроҷиат кунанд, ёки ба духтури сироятшунос муроҷиат кунанд, кадом духтуре ки мисол терапевт мисол муроҷиат кунанд, чунки онҳо метавонанд муайян кунанд, ки бемории ковид аст, ба бемории ковид бисёртар монанд аст, ёки ба бемории грипп монанд аст. албатта аломатҳои фарқкунанда дорад. албатта дар ҳолати шубҳа кардан ба бемории ковид тестҳои оҷилӣ аст, тестҳои фаврӣ аст, молишак аз бина ва ҳалқ мегиранд барои муайян кардан, ки ҳамон замон дар муддати 20-30 дақиқа муайян карда мешавад. дар он ҳолат мисол духтур метавонад, ки маслиҳат диҳад, тавсия диҳад, ки чӣ хел тобиатҳо гирад дар хона ёки дар беморхона. барои ҳамин ҳатман муроҷиат карданаш зарур аст. тирамоҳ ин фасли ман тасаввур мекунам, ки фасли бисёр инсон ба беморӣ гирифтор мешавад, хусусан бемориҳое ки вирусӣ мегузаранд. дар ҳамин фасл бояд ки инсон аз нӯшидани обҳои манин хунук худдорӣ намояд, бояд ки чизҳои хунукро бисёртар истеъмол нанамояд, масалан меваҳо. боз бояд ки либоси гарм пӯшад, ки ба ягон беморӣ гирифтор нашавад. хусусан ози бемории коронавирус дар ҳама ҷо паҳн шудагӣ, ки бояд ки мо худдорӣ намоем. аз тамоми ҷиҳат бояд ба худ аҳамияти ҷиддӣ диҳем. ҳамчунин барои солимии беморон, духтурон истеъмоли хӯрокҳои сервитамин ва меваҳои тару тозаро тавсия медиҳанд. умуман маводҳои серғизо истеъмол кардан, маводҳои ширӣ,
меваи сабзавотҳо бисёртар маводое ки карбогидратҳою аминокислоти зиёдтар доранд. Гӯшти гов бисёртар истеъмол кардан мумкин аст. Ана гӯшти гӯсфанд шахсоне ки албатта бемории фишорбаландӣ дорад, бемории дил дорад, гӯшти гӯсфанд тавсия дода намешавад, чунки холестеринаш ниёз зиёд аст. Баръакс метавонад ки мусоидат кунад бораи вазнишавии ҳолат ё ки суст кардани организм ё ки авж гирондани бемории аввалие ки мисол дорад зиёд карданаш мумкин. айни замон ин беморӣ дар аксар кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон паҳн гардида шумораи фавтидагон зиёд мешавад. Мо бояд оддитарин талаботи санитариву эпидемиологӣ ва маслиҳатҳои табибонро амалӣ намуда на танҳо худ, балки аҳли хонавода ва атрофиёнро аз ин бемории сироятӣ эмин нигоҳ дорем. гузориши Муинсат Амулоева ва Некмуҳаммад Мирҷонов. дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 10 бахшида ба ҷашни меҳргон чорабиниҳои маърифатию фарҳангӣ доир шуд. солҳои охир ҷашни меҳргон дар қатори дигар ҷашнҳои таърихӣ дар кишварамон қайд карда мешавад. баробарии мудири кӯдекистони рақами 10 ба номи офтоба Нодира Азамқулова дар гурӯҳи омодагӣ ба мактаб бо дастгирии мураббии лаёқатманд Қумринисо Халилова чорабинии дона баргузор шуд. меҳргон яке аз қадимтарин ҷашнҳои фасли тирамоҳ аст ки дар байни қавмҳои форсизабон расм шудааст. он баробари инкишофи кишоварзӣ ва ҷорӣ шудани тақвими деҳқонӣ ба миён омадааст. меҳргон иди ҳосилот аст ки дар рӯзи эътимоди тирамоҳ оғоз меёбад. тарбиятгирандагон дар васфи ҷашни меҳргон оиди меваву сабзавот порчаҳои шеърӣ қироат намуданд. аз ҷониби мураббия Қумринисо Халилова дар бораи ҷашни меҳргон маълумот пешниҳод намуда шуд. тарбиятгирандагон бо чеҳраи кушод ва рӯҳии дона саҳнача намоиш доданд. ҷолиби диққат буд. бо сароидани суруд чорабинӣ пурмуҳтаво гардид. мушовири шӯъбаи маориф Лола Насимова ҳамагонро бо ҷашни меҳргон шодбош намуд. дар Кӯдакистон 13 нафар мураббиён, 5 нафар ёрдамчии мураббиён ва 170 нафар тарбиятгирандагон таълим медиҳанд. сипас мушовири шӯъбаи маориф Лола Насимова аз ҳолати омодагӣ ба даври зимистони солҳои 2021 ва 22 Кӯдакистони рақами 10 дидан намуд. 7 гурӯҳи ин Кӯдакистон бо печки алобӣ таъмин аст. аз рӯи нақша дар муассисаи томактабии рақами 10 ба номи офтобак 8 тонна ангишсанг ва 14 кӯб ҳезум захира карда шудааст. барномаи алоҳида аз ҷашни меҳргони муассисаи мазкур рӯзҳои наздик намоиш дода мешавад. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Некмуҳаммад Мирҷонов.
ғолибони даври якуми озмуни телевизионии расмӣ беҳтарин бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. чӣ тавре ки иттилоъ дода будем, даври аввали озмуни телевизионии рассоми беҳтарин таҳти унвони тараннуми истиқлол ки бо сарпарастии ширкати рахш такси дар шаҳри Панҷакент эълон шуда буд, ҷамъбаст гардид. Дар даври аввали ин озмун ҷавонону наврасони зиёде иштирок намуда ҳунари рассомии худро санҷиданд. пас аз ҷамъбасти ин озмун ҳамаи ғолибонро ба ширкати рахш такси даъват намудем то онҳоро бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ намоем. дар оғози маросими тӯҳфасупорӣ ба ғолибони озмуни телевизионии рассоми беҳтарин роҳбари ширкати рахш такси дар шаҳри Панҷакент Мафтун Ҷӯраев бо ғолибон ва волидонашон суҳбати самимӣ анҷом дода қайд кард ки рассомӣ кори хеле нозук аст ва на ҳар кас метавонад расме тасвир намояд. шояд на ҳамаи иштирокчиён ғолиб мешаванду соҳиби тӯҳфа мегарданд, аммо иштирок ин худ ғолибият аст. чунки на ҳама метавонад ҷуръат намуда ҳунари худро ба озмун пешниҳод созад. сипас дар вазъияти тантанавӣ ба ғолибон аз ҷониби роҳбари рахш такси дар шаҳри Панҷакент ифтихорнома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. ҳамчунин ба чанде аз иштирокчиёни фаъол низ ифтихорномаҳо тақдим гардид. хурсандиовар он буд ки дар байни иштирокчиён кӯдаки 5 сола ҳам буд ва барои иштирок дар озмун ин иштирокчии хурдакак низ соҳиби ифтихорнома ву тӯҳфа гардид. ансоров кунрозода мавтолиб расми мана телевизор ва нишон дода. ман 5 сола бошам расми хушрӯ мекушам. рахш такси симбубу раҳмат. дар ин рӯз хурсандии кӯдаконро ҳадду канор набуд, чун онҳо бо кӯшишу ғайрат бо ҳунари худ тавонистанд дар озмун ғолиб гарданд. ман Одинаев Шердил хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ номери 14 мебошам. имрӯз дар озмуни рассоми беҳтарин ғолиб омада соҳиби шоҳҷоиза гаштам ва мехоҳам ки ташаккури худро ба ширкати рахш такси ва садо ва симои шаҳри Панҷакент расонам ва мехоҳам ки ба кишвари азизамон Тоҷикистон чунин озмунҳо зиёд шавад барои ҳавасманд гардонидани чунин наврасон. ман Ансар ва Ситора дар ин озмуни расм иштирок карда ифтихорнома гирифтам. ман Насибаи Қосим хонандаи синфи деҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 34 ба номи Абдурраҳмон ҷом мебошам. ман ҳамчун ғолиби озмун миннатдори худро ба ширкати рахш такси ва садо ва симо мерасонам ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳо муҳайё мекунанд. ман хонандаи синфи 5А муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 Холиқдодов Маҳмудҷон мебошам. ман дар озмуни расми беҳтарин иштирок намуда ҷои дуюм гирифтам. дар баробари кӯдакон модарон низ хушҳол буданд ки барои ҳавасмандгардонии фарзандонашон чунин озмунҳои гуногун баргузор мегарданд. ман модари Ансорова Ситора. ман имрӯз хеле хурсандам ки фахр мекунам ки духтари ман имрӯз дар ин озмуни рассоми беҳтарин иштирок карда ҷои дорандаи ифтихорнома шуд. хеле хурсандам ки ширкати рахш такси ин озмунро барпо карда фарзандони моро ба ин ҷалб намуданд. миннатдории худро ба ширкати рахш такси ва телевизиони Симо мерасонам. пас аз анҷоми маросими тӯҳфасупорӣ ғолибони барнома ва волидонашон имконият пайдо намуданд то аз хизматрасониҳои ширкати рахш такси ройгон истифода намоянд ва ин иқдоми ширкати рахш такси ба хурсандии наврасону кӯдакон шодии дигаре зам намуд. воқеан ҳам ширкати рахш такси дар шаҳри Панҷакент фаъолияти пурсамар дорад ва барои дастгириву ҳавасмандгардонии ҷавонону наврасон озмунҳои гуногунро баргузор менамояд. тамошобинони азиз, айни ҳол мо дар ширкати рахш такси қарор дорем ва имрӯз дар ин ҷо даври аввали рассоми беҳтарин, яъне ки озмуни рассоми беҳтарин ҷамъбаст гардид ва мо тӯҳфаҳоро ба соҳибонашон супоридем ва ҳоло мехостем фикри сарпарасти барнома роҳбари ширкати рахш такси дар шаҳри Панҷакент Мафтун Ҷӯраевро шунида бошем. ба фикри шумо ана ҳамин озмун ба кӯдакон чӣ таъссурот гузошт? чӣ ки асосгори сулҳу ваҳдати миллии пешвои муаззами миллат пайваста дар паёмҳои худашон мегӯянд ки ҷавонон ояндаи миллат ҳастанд ва имрӯз ман анамун хурсандии кӯдаконе ки бо ҳавас бо меҳру муҳаббат
یعنی برای از کوچه ها آواره گشتن رسومی کردند و هنر خود را برای سنجیدن در آزمون آورده پیشنهاد کردند. من باوری پیدا کردم که در شهر پنجکین برگزاری چنین آزمون ها برای باز هم بهتر کردن لیاقت و مهارت کودکان بهت خوب بود و خوب می شود که همین خیلی آزمون ها اگر با دستگیری به واسطه تلویزیون سیما و رادیوی صدای پنجکین پیوسته تشکیل کرده شود و به واسطه گفته میمونم که در آینده شرکت تصمیم میگیرد که بهری چنین آزمون هایی که آینده ملت، مثال فرزندایی که آینده ملت و خدمت میکنند برای از همون کوچه‌گردی و از آواره‌گردی وقتی خود را ثمره‌ناک استفاده بردن پیوسته سرپرستی میکنند. همراه با شما هستیم و با شما میخواهیم که در آینده هم همکاری کنیم، فعالیت کنیم و همین خیلی جوانان و کودکان و نورسان را دستگیری کرده برای ترنم استقلال، یعنی برای در همین وطن آزاد و آرام و آسایشته کادرهایی که باشند که برای ملت خدمت کنند ما آماده هستیم. آزمون تلویزیونی رسام بهترین آزمون اولین و آخرین نخواهد بود، چون که شرکت صدا و سیما در همکاری با شرکت رخش تاکسی در شهر پنجکند برای معرفی نمودن استعدادهای نو و دستگیری و هوسمند گردانی جوانان و نورسان من بعد نیز آزمون‌های گوناگون را برگزار می‌نماید. گزارش صبرین اکرم و ونیک محمد میرجانوف. تماشاگران عزیز، در همین جا برنامه اطلاعاتی پیغام به انجام میرسد. تا برنامه‌های نوبتی سلامت و سربلند باشد. خیر.